Салому алайкум, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза, худо хоҳад, гилзанияи, бародаро. Потолокҳо, стена ҳама шпаклёвка кардаги, шкурка кардаги, тайёрай. Анаи коридорай, ина дари главный. И тараф дасти ростам хона мешавад, дасти чапам хона мешавад. Потолока сафед мекунем, худо хоҳад, стенаша гил мезанем. Ана и хонашам ҳамин хел, бародарон. И хонаам шпаклёвка кардаги, тайёрай. Иҷа бояд мо гил партоем, потолокҳоро сафед кунем, ягон рисунка бибурорем. Ҳама чиз чорашина дар ҳамин хона мондагӣ. Ира намерасем, ҳамин хел меса, фақат гирдонада мо кор мекунем. Ана и хонаи дигаришам ҳамин хел. Нигоҳ кунем, бародарон. Ишам ина казда мондагӣ, шкурка кардаян. Баъд аз шкурка кардагӣ, иншаалло, мо грунтовка мекунем, ранг мекунем, баъдан гил мепартоем. Дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем. Ина, бародаро, чӣ хеле гуфта будем, гил мезанем. Баъд аз гил задан, иншаалло, навор мекунем. Ана и коридора, коридора гил задем, лакзаниша нав тамом кардем. Ба чӣ хотир мо дигар нигоҳ накардем қоқ шиданаша? Ба он хотире ки лака задем, ина мо мерем, ду слой лак задем. Нигоҳ кунед, гил чӣ хел омад. Потолокоша сафед кардем, сабсафед. Хай, гирду ана плинтусша қатъи полаш мо намезанем. Ира баъдан кадоме бизана, хелаш маҳкам мекуна. И таара полный плинтуси таа маҳкам мекуна. Хай, болош то боло рафтагия, камтар зазор мондагия, ура плинтуси боло маҳкам мекуна, как обои. Ина гиломон гилои новинка, гили зард, сиёҳ хати задем. Ихона эй коридорушда нигоҳ кунед, чӣ хел ба зеб омадагиай. И дарушам краска мешава, откосои отрезашам краска мешава, пол краска мешава. Оли хулоса, хела кор дорам. Потолокора рисунка афтесай биза. Ана рисункаша ростӣ вақт надорем. Агар баъдан вақтмон шава, мумкин ҳамаи короша бикунем. Агар вақтмон нашава, ягон каси ёфт, мумкин назанем шамо. Ана ин коридор буд, бародаро. Гили сиёза, нами лак маълумай. Нигоҳ кунед, лака намаш маълумай, ба ҳамин хотир камтар хирачоб метова. Ҳозир мегзарем ба комнатае, ки дар главныйда медароед, ай ними даст чап будагӣ. Ин комната комнатаи замистона мешава. Ина печка мондагӣ. Ҳар дигало гилои наванд. Ранги кабути осмонӣ ва сиёҳ хати задагиай. Баъд чиркам дар ин наметова. Барои чир вардораи ранго. Хай, потолокишам сафед кардем, потолокош тайёрай. Чӣ хеле гуфтем, плинтусҳои поён қати боло баъдан мешава. Ӯ хай худаш обои бори маҳкам мекуна. Нигоҳ кунед, чӣ хел ба зеб омадагиай. Ҳамаша лазер қати яряд пас ровно кардагӣ задагием, бародаро. Чӣ гуфтанем, дастгирро фаромӯш намекунем, бачаҳо, лайкҳоро мемонем, дар канал обуна мешем ва видеоро метавонед дар ватсап, имо поделиться кунед, беҳтарин мешавад. Чанд қадар шумо дастгирӣ кунед, ҳамон қадар навори нави дарнам пешкаши ҳар яки шумо мегардонем. Ана мезгарем ба қисми хонаи дигариш. Ҳамаша лак задагием, ҳамашон тарай. Баъд ужам рӯзам худаш бегаҳ шидисе, ҳаво аврай, камтар торик омадисай. Нигоҳ кунед, иш зарду кабути осмонӣ қатӣ гили лола, қатӣ гандумӣ, барги гандумӣ, ана гили ката-катаи кабути осмонӣ. Ишам потолокоша сафед кардем, полный ду слой водоэмульсион кардем, шкурка, грунтовка, водоэмульсион кардем. Ана потолока, стенара ҳамин хел баъдан гил задем. Плинтусҳои поён хай краска мешава, баъдан плинтус мешава, багетҳои болоам баъдан мешава. Хулоса, ина хонаи мо тайёрай. Дастгирро фаромӯш намекунем, бачаҳо, дар канал обуна мешем, лайкҳоро мемонем ва фикротонро метавонед дар комментария бинависонед ва барои заказ дар номерҳои болои экран мондагӣ муроҷиат кунед дар ватсап. Иншаалло, нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷой дар нархҳомон тоғрӣ бигира, бародаро, ремон мерем. Нигоҳ кунед, чӣ хел ба зеб омадагии хона. Иҷам печка мондагиай, не ки меҳмонхона мешава гуфтагиай. Ишам қай хоида биомад. И дарош лак меояд ё краска меяд, дастҳош меяд. Хулоса, корбори мелочёвка висуси корош хеле мондагиша ё мо мекунем, ё дигар кас баъдан. Дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешем. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то наворҳои ояндаи моро, бародарон.